و وکیلان تاجیک. модари яке аз роҳбарони мухолифини тоҷик Шарофиддин Гадоев Ойшамо Абдуллоева дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт: субҳи 11 октябр кормандони идораи барқи ноҳия ба манзили ӯ омада хонаашро аз таъмини қувваи барқ қатъ карданд. ман аз онҳо пурсидам ки чаро барқи хонаамро қатъ карданд, зеро ман аз барқ қарз надорам ва ҳар моҳ мунтазам пардохт мекунам. ба ман посух доданд ки писарам дар олмон баромад карда президентро танқид кардааст, бинобар ин фармон аз боло шудааст ки таъмини қувваи барқ дар манзилам қатъ карда шавад, гуфт зан. Гадоев яке аз иштирокчиёни тазоҳурот зимни сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Олмон буд. ӯ баъдан хабар дод ки пас аз тазоҳурот кормандони амниятӣ модари ӯро боздошт карданд. модарандари Сӯҳроби Зафар, раиси ҷунбиши гурӯҳи 24 Оиша Мирзоева низ хабар дод ки кормандони шабакаҳои барқӣ ба манзили ӯ дар деҳаи Кадучӣ омада хатҳои қувваи барқро буриданд. дар байни онҳое ки хати қувваи барқро буриданд сардори идораи барқи ноҳия низ буд. пурсидам ки чаро хатро буридед, оё ман қарздор ҳастам? дар посух гуфт ки ин фармон аз боло аст ва ман бояд даъвои худро ба роҳбарияти ноҳия арз намоям. ба шӯъбаи вилоятии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон рафта арзи худро баён кардам. онҳо гуфтанд ки дар ин бора чизе намедонанд ва ваъда доданд ки вазъро мефаҳманд ва ба ман занг мезананд, гуфт Мирзоева. حتی همون قوی برق ما استفاده نبریم 5-6 گیس کرده ایار برای کی کردگی ёдрас мекунем ки рӯзҳои 28-29 октябр дар ҷараёни сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Олмон фаъолони тоҷик ва намояндагони мухолифин тазоҳуроти эътирозӣ доир карданд. дар ҷараёни тазоҳурот ба нақлиёти раис ҷумҳурии Тоҷикистон тухм партофта шуд. пас аз ин ҳодиса хешовандон ва наздикони фаъолон дар Тоҷикистон ба мақомот бурда шуда мавриди бозпурсии тӯлонӣ ва фишори равонӣ қарор гирифтанд. баъзеҳо ҳатто маҷбур карда шуданд ки амали мухолифин алайҳи ба истилоҳ ба ҷаноби олӣ карда шударо маҳкум карда сабти навор кунанд. созмони байналмилалии ҳуқуқи башарӣ Human Rights Watch рӯзи 6 октябр гуфт ки пас аз эътирозҳо дар Тоҷикистон ҳудуди 50 нафар аз наздикони мухолифин боздошт ва бозпурсӣ шуданд. диктатор президенти ман нест, раиси ҷумҳури ман нест диктатор. метавонем равем падарам касеро ки мехоҳед мебарен навор мекунен, чикор мекунен. агар мард бошен ҳамроҳи ман суҳбат кунем, ман то охир меравам. ба гуфтаи манобеи мо дар намози ҷумъа дар масҷидҳои пойтахт имом хатибони давлатӣ низ ширкаткунандагони тазоҳуротро маҳкум карда, номи ҳар як ширкаткунандаро хонда, аз минбарҳо ба онҳо дашном ва лаънат хонда шуд. имрӯз мебинем аз хориҷи кишвар мардумоне ки худшон дурӯғгӯ ҳастанд чикор мекунанд? мардуми миллати тоҷика ба дурӯғ гуфтан тухмат мезананд, ҳукумати кишварро тухмат мезананд. ин худаш ифтиро ҳаст.